салом дӯстон, бисёри футболбозон вақти зиёд мунтазир мешаванд ки аз нафари баддидаашон қасди худро гиранд, вале дар ин видео мо ҳолатҳоеро мегӯем ки адолат ғалаба кардааст. боварӣ дорам ба шумо писанд меояд. Тамошое бо фароғат. аз як ҳолати бебадбинӣ анҷом ёфтани бархурд сад мекунем. дар бозии аввали даври якҳаштфиналии Лигаи Чемпионҳо Реал бо ПСЖ вохӯрд. дар оғози қисми аввали бозӣ Марсело ҳамватани худ Дани Алвесро бо як масхара кардан гузашт. ягон ҳимоятгар шармандавор лол монданро дӯст намедорад. ғайр аз ин, Марсело як вақт душмани ашадии Алвес ба ҳисоб мерафт, чунки бозингари Реал Мадрид буд. баъди 13 дақиқаи бозӣ Неймар айнан ҳамон усулро карда Марселоро дар ҳолати ногувор гузошт. Алвес шахсан қасдгирӣ накард, вале фикр мекунам ба Неймар чунин шудани кор писанд омад. гуфти гапҳо осиёб ба навбат аст. сарпарасти навори мазкур ширкати 1x ба шумор меравад. дар 1x регистратсияи осон пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале аз ҳама муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TOUCHFOOD. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. дар бозии Челси ва Ньюкасл аз паша фил насохта ҳақро ба ҳақдор расонданд. то дақиқаи 80-уми бозӣ Челси бо тафовути 1 гол пешсаф буд, то он даме ки ин ҳолати мазкур ба вуқӯъ омад. ҳимоятгари Ньюкасл Йедлин дар рақобат бо Жиру ӯро бо оринҷаш ба рӯяш зад. Жиру он нафаре нест ки найран карда шинад. такрори ин ҳолат хуб нишон медиҳад ки зарбаи обдор будааст. довари чанд метр дуртар истода ин ҳолатро нодида гирифт. Йедлин бозиро оромона давом дод. партоф ба ҷаримагоҳ ва гол. ҳисоб баробар шуд. гапҳои Жиру ба довар ҳеҷ фоидае накард. аз ҳама ҳолати ҷолиб баъди 5 дақиқа рух дод. Челси зарбаи ҷаримавӣ мезад. Виллиан тӯбро ба ҷаримагоҳ партофт. Жиру бошад дақиқ ба Алонсо равон кард. зарбаи Маркус ба пои бозингари Ньюкасл расида ба дарвоза даромад. ба пои кӣ? ба пои Деандре Йедлин. бовар мекунед? мегӯянд ку чизи ноҳақ ба кас насиб намекунад. дар ин ҳолат бошад Криштиану Роналду аз ғазабӣ кардани Флоренси аниқ пушаймон шуд. дар яке аз бозиҳои Рома ва Ювентус Эдин Джеко ҷароҳат бардошта ба замин афтод, вале ҳамлавари португалӣ бозиро давом додан гирифт. довар бозиро манъ кард. дар ин ҳолат капитани Рома Флоренси ба Роналду ғазабояшро холӣ кард. Криш дарҳол ба ин реаксия нишон дод. чиликашро ба лабаш гузошт ва баъдан бо дасташ ишораи хосе кард. журналистони итолиёвӣ гапҳои Роналдуро ташхис карда фаҳмиданд ки чӣ будааст. даматро гир, ту ҳоло то ҷое нарасидаӣ ки ба ман гап занӣ. баъдан ханда кард ва боз ишора кард ки Флоренси чӣ қадар аст. оқибат низоъ ором карда шуд, вале Флоренси гапи худашро баъди 20 дақиқа гуфт. ӯ голи ғалабаоварро зад. бобоҳоямон мегуфтанд ки ханда ҳамоне мекунад ки охирон механдад. хурд аст ё не, Флоренси кори бузурге барои дастааш кард. ҳамлавари дастаи парижӣ Килиан Мбаппе чанд маротиба ба дастаи пешинаи худ Монако ҳурмату эҳтиром доштанашро нишон додааст. ӯ соли гузашта дар майдони хонагии ПСЖ ба дарвозаи Монако хетрик карда буд, вале ягонтаи онҳоро ҷашн нагирифт, танҳо ба хотири эҳтироми дастаи пешинаи худ. дар бозии даври 15-ум бошад Килиан шанс пайдо кард ки дар майдони Монако гол занад. ҳисобро боз кард, вале боз ишора кард ки ман голро ба дарвозаи Монако ҷашн намегирам. ба мухлисон фарқе надошт. онҳо бо садоҳои нохуш норозигӣ ба ӯ мекарданд. ин ба футболбоз писанд наомад ва дар дақиқаи охири бозӣ тавонист дублро ба номаш сабт кунад. ин маротиба дигар эмоцияи худро надошт. бисёриҳо фаҳмиданд ки ин корро барои ноҳурматии мухлисон кард. худаш ҳам баъди бозӣ дар интервю ин чизҳоро қайд кард. ман голи якумро ҷашн нагирифтам, чунки ман инҷо тамрин карда ҳунарнамоӣ мекардам. ин хонаи ман буд, вале дуюм голро ман барои таҳқири мухлисон ҷашн гирифтам. ман бояд ҷавоб медодам ба онҳо. хело хушам омад. ин ҳолат бошад нишон медиҳад ки Лионел Мессиро хубаш ғазабӣ накунанд. дар яке аз бозиҳои ҷоми Испания ду рақиби принсипалии Испания бо ҳам вохӯрданд, Барселона ва Эспаньол. дар як маврид дарвозабони меҳмонон ва Месси бо ҳам бархӯрд доштанд. дарвозабон дар вақти хестан дидае дониста пои Мессиро зер кард. Лио аз дар нанолид ва ҷавоби ин корро пурсиданӣ рафт. онҳоро дигар футболбозон ором карданд. чӣ хеле ки қаблан гуфтам набояд ӯро ғазабӣ кунанд, чунки оқибати нохуш барояшон мешавад. дар қисми дуюми бозӣ Месси шанс пайдо кард ки зарбаи ҷаримавӣ занад. зарба чунон сахт буд ки дарвозабон ҳатто ҳис накард. Суарес давида ба рӯи Лопес чӣ ишорае мекард. баъди бозӣ бошад Месси ва Неймар бо Пауло салом ҳам накарданд. дар интервюи худ дарвозабон гуфт ки барқасд пои Мессиро зер накардаанд. ногуфта намонад. дар дигар бозиҳои Ла Лига ҳам номардона рафтор кардани Лопесро баъд аз ҳар голи задаашон бозингарони Барса ёдовар мешуданд. ба ҳамин навори имрӯзаи мо ба анҷом мерасад. кадоме аз ин ҳолатҳо ба шумо писанд омад? дар комментария қайд кунед ва видеои мазкурро ба дӯстони худ равон кунед. хайр.